имрӯз таҳти раёсати раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷоуддин Саломзода маҷлис баргузор шуд, ки дар кори он роҳбарони корхонаву ташкилот, идораву муассисаҳо, раисони ҷамоатҳо ва муовинони раиси шаҳр иштирок доштанд. Дар оғоз сардори шӯъбаи Турсунзодагии раёсати минтақавии хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар давоми 10 моҳи соли 2017 Саидамир Пираков маълумот дод. Кормандони шӯъба ҳамарӯза фаъолияти худро дар асоси санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ амал кунанда аз ҷумла қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нақлиёт, дар бораи иҷозатномадиҳӣ ва баъзе намудҳои фаъолият, дар бораи роҳҳои автомобилгар ва фаъолияти роҳдорӣ, дар бораи хизмати давлатӣ, қоидаҳои истифодабари роҳҳои автомобилгар ва ҳифзи онҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, қоидаҳои истифодабари қитъаҳои ҳамшафқати роҳҳои автомобилгар ба роҳ монда дар давраи ҳисоботӣ як қадр кори зериро ба сомон расонида. мутобиқи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷозатномадиҳӣ ва баъзе намудҳои фаъолият ва қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оиди тасдиқи низомнома дар бораи хусусиятҳои иҷозатномадиҳӣ ва баъзе намудҳои фаъолият, оиди фаъолияти мусофиркашонӣ, боркашонӣ ва дигар хизматрасонии нақлиётӣ ба шахсони воқеӣ дар асоси патенти мақомоти андоз дар натиҷаи гузарондани комиссияҳои иҷозатномадии раёсат дар давраи 10 моҳи соли ҷорӣ 13 адад иҷозатнома дода шуда, инчунин муҳлати 3 адад иҷозатнома баъди ба итмом расиданашон дароз карда шудааст. баъди шунидани ҳисоботи Пираков, Саидамир, сардори шӯъбаи Турсунзодагии раёсати минтақавии хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт, раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷоуддин Саломзода оиди хубтару беҳтар барои мондани хизматрасониҳо дар терминалҳо ва ба танзим даровардани либоси ягонаи кормандони терминалҳо ба масъулин супоришоӣ мушаххас дод. баъдан муовини раиси шаҳр оид ба соҳаи нақлиёт ва коммуникатсия Ғафурҷон Собирҷонзода доираи иншоотҳои қарздор ва аз тарафи бахши сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ пешниҳод гардида ҳисобот дод. раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷоуддин Саломзода ба масъулини соҳа ва идораи амволи давлатӣ супориши қатъӣ дод, то ки сари ин масъала ҷиддӣ андеша намуда дар фурсати кӯтоҳ хулосаҳои даркориро пешниҳод намоянд. масъалаҳои таҷлили 25-солагии Иҷлосияи 16-уми Шӯрои олии Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи парчами давлатӣ низ баррасӣ гардид. гуфта шуд, ки ҳар як корхонаву ташкилот доираи чорабиниҳои дар пеш истода тайёрӣ дида дар назди корхонаву ташкилоти худ шиоровезаҳо насб намоянд. бо ҳамин маҷлиси имрӯзаи роҳбарияти шаҳр ба кори худ ҳусни анҷом бахшид. Собирҷон Саидов, Зафар Ҳасанов барои барномаи иттилоотии хабар.